Муҳаммад, ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суҳанов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз 17 январ, якшанбе, қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон. Дар ин видео съёмка кардем буқои калон, буқои средний, бачаҳои ёша бисёртар съёмка кардем. Видеоро то охирша тамошо кунем, маъқул боша лайк. Видеоро сар кардем, рафтем. Сар кардем ай буқо, мана буқаи средний қариби 2 сола, 12 000 гуфтаста савдо мешавад. Бозор 8000 нарх кардам. Ана буқача бародаш нағз барои бастан созай. Ана буқача ёш тақрибан 1,5 сола, 8000 гуфтена, 8000 бо савдо мешавад. Бозор оли чӣ накардай. Мана буқаи калон 10 000, 10 000 бо савдо мешавад. Бозор 9,5 кадай. Мана буқаи фарбе 10 600 наҳози барака шидай. Мана 10 600 савдо шидай. Фарбе, мана шикамош калон. Ана 10 600 ga sotilibdi. Buqayi kaloni farbe ала, buqayi ала 15 000 гуфтеста савдо меша. Nechi qildi bozor? 11,5. На 11 500 бозор нарх карда. Buqayi ала. Buqayi навбати шам 15 000 савдо мешавад. Ша 11 000 нарх кардаста бозор. 11 000 бозор нарх qilyapti. Bunisini buni ham aytilishi 15 000. Qayerda moli aka? Garovtinikida. Moli Garovti, sevim nasos. Ma buqay 3 sola 13 000 bu savdo мешавад. Kanalingiz nomini? Ma'mur Aziya. 13 000 savdo мешавад, бозор 11 000 нарх карда. Буқаи 2 сола. 3 сола, 2 сола не, буқаи 3 сола буда, буқаи калон мана. Айни гӯштиш омадага. Мана буқачаи ёш, примерно 1 сола, 5 500 бо савдо мешавад. 43 када? Бозор 43 нарх када мана. Мана буқача 43 да додагиш нест. Мана буқачаи ёш, буқаи 1,5 сола, 8 500 бо савдо мешавад. 68 бозор када? Бозор 68 нарх када мана. Буқаи зото барои бони мана. Пародаш нағз. На буқаи 2 сола 8000 дедингизmi? 8000 гуфтеста савдо мешавад. Мана пародаш нағз. Бозор то 7000 нарх карда, додагиш нест. Qayerda mol aka bu? Участка Қабадион. Участка Қабадион, ноҳияи Дӯстӣ. Буқача ёш 1 солаву 1 моҳа. Блогер. 6000 савдо мешавад. Ассалому алайкум. Назия 6100 сум бо савдо мешавад. Бозор 53 када? 53 бозор нарх када. Мана буқачаи 1,5 сола барои бастан тайёр мона. Қадш баланд, худаш хароб барои бастан соза. Мана дуташ. Наиш 8000, наиш 7500. Бозор ҳар душа 14 14 чанд кад ака? 14 300 ҳар душа бозор нарх када. Калонш 73, иша 7000. На дута буқачаи ёш. Салому алайкум. Yaxshimisiz aka? 6000 боз савдо мешавад. Бозор 53 нарх када ҳар душа. Буқачо примерно 1 сола гузаштаги ҳар душам. Айни бониш омодаги мана. Мана буқаи Ёш примерно 1,5 сола. 68 бо савдо мешавад. Бозор то 61 нарх кадаем. На буқаи 2 сола 6,5 ҳазор бо савдо мешавад. Бозор 56, 57, 55 нарх расаем. Буқаи 2 солаи харобтар. Шикамуш калон. На буқачаи 1,5 сола 7,5 ҳазор бо савдо мешавад. Бозор то 64 нарх кадаем. То 64 нарх кадай. Додагиш нест оли. Миёниш дароз. Мана 7,5 ҳазор буқа бо савдо мешавад. Бозор 65, 66 нарх кадаста. Буқача примерно 1,5 сола. Миёниш дароз. Видишам созай. Харидорбоб. Мана буқачаи савдошидагӣ примерно 1 сола 51 савдо шида мана. Ози барака шидага бровардиста мана. Мана се та буқачаи ёш примерно 1,5 сола 6,5 гуфте на? 5,5 бо савдо мешава ина се та буқа. Ҳар сешам буқачаи ёш. 47 48 кадеста? 46, 47 бозор нарх кадеста мана ҳар сеша додагиш нест. Мана буқачаи сафеди хушрӯ 57, 57 бо савдо мешавад. Бозор 53 нарх када. Чанд солаи? 1 сола аст? 1,5 сола нав шидеста. Шохшам нав шохзадагия 53 бозор нарх када, додагиш нест. Мана буқои ёш, 4 та буқаи ёш. Ҳарди калонаш чанди? 7 ҳазори ҳардаш. Ино 5,5 а? Ино 5,5. Ира 46 кад, а? 52 ира кад, ира 46. Ёра чи? 6 ҳазори, а? Ёра 6 ҳазори нарх када, ҳардаша иш. Бахтиёр, болои зиро орната. 46 иш, 52, 53. Буқачаҳо примерно 1 сола мана. Моли куҷо ака? Куҷо? Мана буқачаи ёш, карпат, буқаи хушрӯча будай мана. 6 ҳазор, а? 6 ҳазор бо савдо мешавад. Бозор 55, 54 нарх кадаста. Буқача примерно 1 сола. Мана буқачаам буқача будай. Буқачаи хушрӯ. Мана буқачаи 1 сола 6 ҳазор бо савдо мешавад. Нечи қилди бозор? Бешоха. 58, 58, 57 нарх кадаста бозор. Буқачаи тарғел примерно 1 сола. Мана буқачаи ёш. Қанча шийко қанчадан? 4,5 ҳазори бо савдо мешавад. Нечидан қилди бозор? Бозор нечидан қилди? 4 ҳазори бозор нарх када. Буқачаҳои 9 моҳ, 8 моҳ буқача. Бу қанча? 55, 55 бо савдо мешавад. Бозор нечи қилди бозор? Нечигача? Шакани ko'proq nima? 5 minggacha bor. Bozor то 5 ҳазор нарх када. Мана ин буқачаҳо 5 ҳазори, ҳардушам сарсафед. Бозор 4,5 нарх када мана ҳардушам додагиш нест. Мана. Мана дута буқаи пачаҳои ёш савдо шудеста мана. Нечи qilyapti bular? Nechi qilyapti aka? Nechi qilyapti? 94 а? Ҳар душа ина 93 нарх кадаста, ина ҳозир савдо кадаста. 93. Ana. Ana endi bering. Bering endi. Men nechi so'm o'tdim, xudoylikda. Ko'rma. Uka, 10 ming dedim, 10 ming dedim, uka o'tdim, 10 ming dedim. Yo'q, men aka muomala qiling aka dedi. Men aytdim, mayli. Men shularga degan bo'lsa, bo'lmasa. Bitta gapiraman, shu insonlarning gapi bo'lsa olib qol, bo'lmasa o'zing bilasan. Men shuncha oshni pishirdim. 100 bor. Ha, o'zing bilasan. Uka, men yutib kelyapman. На буқачаҳои ёш 57 бо савдо мешавад. Бозор 47 нарх кардеста. 47 нарх кардеста буқача. Артишам примерно як сола буқачаҳо. Муҳаммад, ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон.